салом тамошобинони гиромӣ, ҳар яки шуморо ба барномаи ту барои ман азизи хайрамақдам мегӯем. агар тафаккур солим бошад, тан низ солим аст. чунин ном дорад мавзӯи имрӯзаи мо. дар сайёраи мо ягон оилае нест ки ба беморие мубтало нашуда бошад, вале сабаб дар чист ки баъзе оилаҳо назар ба дигарон камтар ба беморӣ гирифтор мешаванд? шояд онҳо ирсияти хуб дошта бошанд, ё шояд ягон доруеро истеъмол мекунанд ки гӯё саломатии онҳоро хуб мекунад, ё ин ки сабаби дигаре вуҷуд дошта бошад ки онҳо назар ба дигарон камтар ба бемориҳо гирифтор мешаванд. онҳое ки дар хусуси нигоҳ доштани саломатии худ андеша мекунанд, бештар солиманд, вале касоне ки ба саломатии худ бепарвоёна муносибат мекунанд, солим нестанд. чунин мақол аст: дар тани солим рӯҳи солим. мо мехоҳем андаке дигар хел ифода кунем. агар тафаккур солим бошад, тан низ солим аст. агар ман қарори нигоҳ доштани саломатӣ ва эҳтиёткорона ба он муносибат карданро қабул кунам, ман солим хоҳам буд. дар бораи он андеша кунед ки саломатии оилаи худ аз худи ман ибтидо мегирад. саломатии ман чӣ гуна аст? оё одатҳои ман солим ҳастанд ё не? оё ман дар бораи пешгирӣ кардани бемориҳо андеша мекунам? баҳри зиндагиро лаҳзаи умре ташкил медиҳад ки ману аҳли оилаи ман ба сар мебарем. оё ман дар бораи сифати зиндагии аҳли оилаи худ андеша мекунам? агар шумо ба ҳамаи ин саволҳо ҷавоби мусбат диҳед, пас оилаи шумо дар зери парастории дастони боэътимод қарор дорад. вале агар мо на ба ҳама чиз муваффақ мешавем, пас айни замон моро мебояд баҳри саломатии худ ва аҳли оилаи хеш тасмим бигирем. 7 одати саломатӣ вуҷуд доранд ки ба мо барои ба саломатии худ бо масъулиятноктар муносибат кардан ёрӣ мерасонанд. одати аввал: ба қадри кофӣ об нӯшидан. одати дуввум: ғизои солим истеъмол кардан. одати саввум: аз ҷиҳати ҷисмонӣ фаъол будан. чаҳорум: истироҳати дуруст кардан. панҷум: дар ҳавои тоза сайру гашт кардан. шашум: аз ҳама чизи зараровар худдорӣ кардан. ҳафтум: тафаккури мусбат доштан. ин 7 одати оддӣ кафили саломатии шумо хоҳанд буд. мо метавонем бешубҳа бигӯем, дар он оилаҳое ки аъзоёни он камтар бемор мешаванд, нафароне ҳастанд ки дар ҳақиқат оилаи худро дӯст медоранд ва нисбати онҳо ғамхорӣ зоҳир менамоянд. дар ин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. дар поён дар шарҳу эзоҳи худ бинависед ки шумо бо кадом усулҳо саломатии оилаи худро нигоҳ медоред. хайр, то вохӯрии оянда.